Салом, бачаҳои азиз. Биёед рӯи лавҳаро бо моҳичаҳои зери об ором медиҳем. Ана ба лавҳаи тайёримон худатон назар афканед. Мо ин лавҳаи зеборо бо расми моҳичаҳо, чун ҳар вақт аст қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. Ман барои тайёр намудани лавҳа картони ранги кабуди пастро интихоб кардам. Акнун биёед аз қоғази ранги сабз мо ана ин обсабзаҳоро тайёр мекунем. қоғази ранги сабзро мегирем, якчанд маротиба қатъ мекунем. қаламро мегирем, дар рӯи қоғаз тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвир карда шудем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба бурдан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем саросима нашуда. сабзаҳоро пас аз бурида шудем бо фломастер рангу бор мекунем. мо буридани сабзаҳоро давом медиҳем. эҳтиёт карда саросима нашуда мебурем. акнун биёед сабзаҳоро бо фломастер ранги сабз ором медиҳем. фломастер ранги сабзро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тавр мо рангубор мекунем. мо рангуборамонро давом медиҳем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, то рафт пурратару зеботар шуда истодааст. дигар сабзаҳоро гирифтем, онҳоро ҳам мо рангубор мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. мо рангубори сабзаҳоро ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, акнун биёед ана ин сангҳои рангаи зери обро тайёр мекунем ва аз қоғази ранги гулобии паст истифода мебарем. қоғази ранги гулобии пастро гирифтем, қаламро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. мо тасвирамонро давом медиҳем. дар рӯи қоғази ранги гулобии паст тасвир намудем расми сангҳоро. акнун дар рӯи қоғази ранги сафед тасвир мекунем. дар инҷо мо санги хурдро тасвир кардем, акнун санги калонтарро тасвир мекунем. акнун биёед расми сангҳоро рангубор мекунем. мо фломастери ранги ҷигариро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. мо аввал сангҳои ранги гулобиро рангубор мекунем, пурра ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тавр. мо рангубори сангҳоро давом медиҳем. акнун бер фломастери ранги норинҷиро мегирем. рангубори сангҳои ранги гулобиро давом медиҳем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, то рафт пурратару зеботар шуда истодааст. бачаҳои азиз, акнун биёед расми тайёри сангҳоро бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда мебурем. мо расми сангҳоро пас аз бурида шудан бо кӯбиҳо ба рӯи лавҳа мечаспонем. бачаҳои азиз, ҳангоми бо қайчи кор кардан асло саросима нашавед. эҳтиёт карда ҳамроҳи ман расми сангҳоро буред. биёед бо расми сабзаю сангҳо рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, ба сабза ширешро молидем. акнун ба рӯи санг мечаспонем. акнун биёед ба қафои расми санг ширешро молидем. кубикро мечаспонем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр
ба рӯи лавҳа эҳтиёт карда мечаспонӣ. сабзаи дигарро мегирем, ба он мо ширешро мемолем. ана ин сабзаро мо дар инҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун мо расми сангро гирифтем, ба он мо ширешро молидем. ба расми сабза мечаспонем, эҳтиёт карда саросима нашуда. онро ҳам бо кубик ба рӯи лавҳа мечаспонем. ба он мо ширешро молидем. кубикро мо часпондем. ба кубик ширешро мемолем. ана ин расми сабзаро мо дар инҷо мечаспонем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед мо моҳичаҳоро тайёр мекунем. аввал мо ана моҳичаи ранги гулобиро тайёр мекунем ва аз коғази ранги гулобӣ истифода мебарем. коғази ранги гулобиро гирифтем, қаламро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. мо тасвирамонро давом медиҳем. акнун болҳои моҳиро тасвир мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда. ана ҳамин тавр. акнун аз ин тараф мо тасвир мекунем. паса тасвир намудан расми моҳиро бо фломастер рангу бор мекунем. акнун биёед мо думашро тасвир мекунем. ана дар инҷо мо чашмашро тасвир карда ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. акнун биёед фломастер ранги гулоби баландро мегирем, расми моҳичаро рангу бор мекунем. мо аввал гирди моҳиро ба назар намоён мекунем, пурра мекунем. ана ҳамин тавр. акнун биёед мо болҳояшро рангу бор мекунем. дар вақти рангу бор мо саросима намешавем. эҳтиёт карда рангу борамонро мо давом медиҳем. ана ҳамда пурра мекунем. бачаҳои азиз, акнун биёед аз коғази ранги зард пулакчаҳои моҳиро тайёр мекунем. коғази ранги зардро гирифтем, якчанд маротиба қат мекунем. акнун дар рӯи коғаз расми пулакчаҳоро тасвир мекунем. паса тасвир намудан бо қайчӣ мебурем. мо тасвир карда шудем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба расми моҳича мечаспонем. ана ҳамин тавр мо пулакчаҳоро пурра тайёр мекунем. биёед бо пулакчаҳои тайёр расми моҳиро ором медиҳем. ширешро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. ба пулакча мо ширешро молидем, ана ҳамин тавр мечаспонем. саросима нашуда мо корамонро давом медиҳем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам, ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷодии хешро давом дода истодаед. ҳамин тавр эҳтиёт карда мо пулакчаҳоро мечаспонем. дар вақти часпондан саросима намешавем. ана нигоҳ кунед, то пурратару зеботар шуда истодааст. пулакчаҳоро пас аз часпонда шудан расми моҳиро бо қайчӣ мебурем. ана ҳамин тавр эҳтиёт карда мечаспонем.
расми моҳитора пурратару зеботар шуда истодааст. дар инҷо мечаспоне. мо часпондани пулакчаҳоро давом медиҳем. бачаҳои азиз, акнун биёед расми тайёри моҳичаро бо қайчӣ мебурем. қайчиро гирифте ба буридан шурӯъ намуде. эҳтиёт карда мебурем. мо корамонро давом медиҳем. эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, расми моҳичаро пас аз бурида шудан бо кубик ба рӯи лавҳа мечаспонем. ана ҳамин тавр гирди думашро саросима нашуда мебурем. ана бачаҳои азиз, расми моҳича пурра тайёр шуд. биёед онро бо кубик ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. кубикро мо часпондем, ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр бо расми моҳича рӯи лавҳаро оро додем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо тора пурратару зеботар мегардад. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед мо аз коғази ранги зард ана ин моҳичаро тайёр мекунем. коғази ранги зардро гирифте дари он мо тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. мо корамонро давом медиҳем. эҳтиёт карда саросима нашуда тасвири моҳиро давом медиҳем. ана ҳамин тавр. ана дар инҷо мо думашро тасвир мекунем. акнун биёед мо болҳои моҳиро тасвир мекунем. якта аз боло, якта аз поён. акнун биёед мо чашмашро тасвир мекунем. расми моҳичи зардро ҳам рангу бор мекунем. фломастер ранги сурхро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. мо аввал гирди расми моҳиро ба назар намоён мекунем. ана ҳаминта пурра мекунем. мо корамонро давом медиҳем. ана ҳаминта мо гирди думашро ҳам пурра ба назар намоён кардем. акнун биёед бачаҳои азиз, мо фломастер ранги сиёҳро мегирем. чашмони моҳиро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр дохили чашмашро ҳам пурра мекунем. бо ҳамин ранги сиёҳ мо нақшу нигори баданашро ҳам рангу бор мекунем. ана ҳаминтар ба назар намоён мекунем, пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. акнун биёед фломастер ранги сурхро мегирем. болҳои моҳичаро пурра рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. дар вақти рангу бораму мо саросима намешавем. эҳтиёт карда рангу борамонро давом медиҳем. расми моҳичаро пас аз рангу бор намудан бо қайчӣ мебурем. акнун мо болҳои поёнашро рангу бор мекунем. ана ҳаминта пурра мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда мо рангу борамонро давом медиҳем. бачаҳои азиз, акнун биёед расми моҳичаро бо қайчӣ мебурем. қайчиро гирифтем, ба буридан шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем. мо корамонро давом медиҳем. ҳамин тавр эҳтиёт карда буридани расми моҳичаро ба охир мерасонем. акнун биёед мо ширешро мегирем, мемолем.
кубикро мо часпонде ба кубик мо ширишро мемолем. ана ин моҳичаи зардро мо дар ин ҷо часпонде. акнун моҳичаи дигарро мегирем, ба он мо ширешро мемолем. кубикро мо часпондем, ба кубик мо ширешро молидем. ана моҳичаро мо дар ин ҷо часпондем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо тора пурратару зеботар мегардад. акнун биёед бо фломастери ранги кабуд ғубобчаҳои обро нишон медиҳем. мо фломастери ранги кабудро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. мо тасвирамонро давом медиҳем. ана ҳамин тавр ғубобчаҳоро нишон медиҳем, пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. ана дар ин ҷо таъсир мекунем. мо ғубобчаҳоро дар ҳар гуҷо таъсир мекунем. ана ҳаминтар нишон медиҳем. ана нигоҳ кунед, лавҳаи мо тора пурратару зеботар шуда истодааст. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин моҳичаҳои зеборо зери об, чун ҳар вақта аз қағозҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунҷа ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.